И видео нав дар YouTube мешава, подписаться кунед ва колокольчика гирон кунед. Иҷадам мо торговаться мекунем дар боковой скопления, яъне накоплениҳоям боковойда. ва чӣ хеле ки мебинем ценаи мо ҳаракат дора ва ози мо шумо намефаҳмонам. Чӣ хеле мебинем последни ценаи мо инами уровина кассация кардагӣ буд ва дальнейшем дар рини ҳами калидор мо цена рафтааст. Барои мо чӣ кор мекунем? 2 дақиқа интихоб мекунем, ждат мекунем ко ҳамин ценаи мо обновит мекунад точкамона ё ки ҳаминҷа разворот мешава ва дар инами ҳолат даромадан шарт нест. Чӣ хеле мебинем перед последния уровни высшие мо инами точкара кассация кардагии течени 30 минута свечаи мо ва инами свеча ози определит мекунад ки ҷо рафтани рынка ва мо куҷораш дорем инами точкараш дорем, яъне дар ҳамин ҳолат ма 2 дақиқа медорам тарафи боло. Барои чӣ боло? И яъне рани худи точкаи барои ки мебинем як бор омадагӣ кассация кардагӣ разворот шудагӣ перед инаи свеча 2 свечаи мо уровни инаи свечамона обновит кардагӣ нест. Ҳамин сабаб уверенно гуфта метавонем ки инаи тен беҳуда шудагӣ нестай ва боло рафтанаш вероятносташ бисёртар ва ҳамчунин ин метавона ҳозир биёя инаи точкамона обновит кунад. Дар ин случай ма чӣ кор мекунам? Просто як баробар зиёд мекунам, яъне бо ҳамин тайми 2 дақиқада гиҷо медорам тарафи боло. Барои чӣ боло? Барои ки ман боло анализ кардастам, поён не. Барои ҳамин перепутат накунед ягончиро. Ва дар ин видео ма пас ратса мекунам ки хай $400 кор кунам ва ина чӣ хеле ки мебинед ман ягон сделка кардагӣ нестам бародаро, якм сделка маи. Ва чӣ хеле ки мебинем направление цена ҳамон тараф шудист ва дар ҳамин точка ма перекрития да медорам 2 дақиқа тарафи боло ва ждат мекунем дальнейшем шишаги сделкамона. Якм агар вақтмон нараса, яъне месӯза ва дуюмон уверенно мегзара. Но 1 минута свечаро аҳамият додан дар кора чӣ гап шудист даҷа. Даҷа серьёзне наплыв рафтаги поён ва уровни RSI мо яъне разворот додаги. Индикатори RSI чиро мефаҳмонад? Перекупленността мефаҳмонад ва мақсади гап перепродажаи ценара. Дар кадом ҳолат яъне фурӯшандаҳо мехаранд ва дар кадом ҳолат вай фурӯшандаҳо мефурӯшанд. Фаҳмо? Ва мо ждат мекунем. Чӣ хеле мебинем тен шуд ва ценамонро ждат мекунем чӣ гап шуданша. Бисёр гап намезанам, штоби нигоҳ кунед. Ва ҳамчунин чӣ видеое ки ман мекунам без ягон монтаж меброяд. Чӣ хеле ҳаста реални собития ҳамон хел ман нишон метавам ва ягон чиза аз шумо скриват намекунам, минусма, плюсма. Ма дар ин чиз абсолютно дар кор нестай ва ин чиз ма дар опит мешавада. Может бит видеои ҳамин ютуба худам тамошо мекунам ва ошибкаи даромадани хидмат мефаҳмам. Ва чӣ хеле ки мебинем 40 секунди гашт мондагӣ. Дар ҳамин ҳолат бо ман метавонам ҳамҷа M1 вибр кунам, лекин иҷа дар пеши ягонтаи шуморо ман совет наметавам M1 вибр кунам, бо 1 дақиқа боло бидорам, лекин ягонтаи шумода совет наметавам. Фаҳмо? Вақте ҳамин точкатон даромадед, значит ҳамин точкатонро ждат кунед. чӣ хеле мебинем якум сделкаи мо гузаштагӣ набуд ва дуюмон 1 баробар зиёд кардем гузашт. Навози мегзарад часпид чокат. Интернети ма часпид. 1 минут бесен гузашт. Камтар часпид интернет, ин асос шуд. Ва ина дуюм сделкаи кардагимам ишам бози ба плюс ба анҷом мерасад. Получается мо чӣ кор кардем? 100 минус рафтем, 3 соат мондем, 276 кор кардем, яъне чисти аи сделка мода 176 монд, плюси $92 дига. Боковой актив я до сделка ка мекунем, баъд видеоро ба ҳамин ба анҷом расонем бо ҳамин боковой накопление гуфтан дар кора. оҷа яъне боковой накопление соз буда. Просто ман барои шуморо фаҳмодан яснитар бояд ягон парои дига дам сделка кунам ки шумо бубинед. Имрӯз якшанбе
va hamăci OTC activă. Eu восходящий тренд, Facebook, аксиора միանմեթի մուզի։ Այլ բաչոմը պարարամիում վազ դել կամունամ եկշ։ Կամ տարակ սաբր։ Ինամիշավա։ Ինջա դա մուզ դել կականեմիանի։ Վան բակավի տրենք չխելքի մի բինեմ կովտանիշ կինչ դիստը։ Ну-ка, голд обтроим, голдачи капай. Голда я гонга нест. Print LT, silver. PNB. Я амаш. Накопление шум. PCB. Восходящий, нисходящий тренды хамаджо. Чикор кнемо. 32% Apple Ever амелмент додем, надодем. Амджара мақсад гуфтам мешава боковое скопление, лекин да боковой вообще ягон хилта холат надорад дани время холата ки ма ҳамия додисам. Лекин давайте амджара торговаться мекунем айруи инами скопление дани время будагӣ. Дар ин ҳолат мо чӣ кор мекунем? Последни ценаи мо инами калидора обновит кардагӣ буд ва дига чӣ хеле ки мебинем, яъне амҷара пробит кардагӣ нестае ва перед последней точкаи мо дар инаи ҳолат уже боковое скопление буд, дар инҷа пробития шуд ва дар инҷа чӣ кор карданаш мумкин аст? Дар инҷа пробития низ карданаш мумкин аст. Барои омада варақа вибур мекунам, тарафи поён мегирам. Барои чӣ? Барои ки дар инами калидор, яъне пул ҳастай, чӣ хеле мебинем цена давно дар ҳами калидор движется кардагӣ ва штат мекунем, чӣ гап наша. Агар ки таймфрейми ман нараса, бо ма чӣ хеле ки в начале видео гуфтам, 1 баробар зиёд мекунам ша. Так что ғамша нахӯрен. Барои ҳамо штат мекунем. Ма як ҳолат уверенам ки мақсад инҷа бояд поён фурӯя и смисл рафтани болошо надидистам инами линия. Яъне як бор биёя бояд потроядрин ҳами калидорара. Оё вақти ман мераса ё не? Барои ма зарани 3 дақиқа интихоб мекунам. Ҳами парара 3 дақиқа интихоб мекунам. 1 баробар зиёд мекунам. 1 баробар зиёд мекунам. Штат мекунам. Вусулучи инами вақтам нарасиданша. Ва чӣ хеле мебинем 50 секунди дига мондагӣ ва инҷода тен образоваться шудистай. 1 минутада нигоҳ мекунем, 1 минутада, яъне дар инҷа более-менее понятнее ки боковое схождение дар инҷа бисёртарай. Лекин барои ма чӣ кор мекунем? 3 дақиқа чӣ хеле ки гуфтам, тарафи поён мегирам, позитсиям созай ва ма боварӣ дорам ки ин чиз поён мерава. 1 бор тен шудаге, 2 бор тен шудаге, ина свеча ира обновит кард, ина свечаам боша дани время ира и уровенмона обновит кард ва дальнейшем шагиш боло рафтанаш камтарах қинай, чем ай поён рафтанаш. Барои чӣ? Барои чӣ ки инами калидор мона инами 1 минут, 2, 3, 4, 5. 5 минута толка да ҳами точка цена рафта омадистай. Ранги ин инҷада уверенӣ нест. Диден? Барои ҳамин штат мекунем. 1 баробар зиёд кардам. Чӣ гап наша? Может быть, анализи ма аз ягон тараф хато мебарояд. Лекин то чанд қайд ки ма опити аввали корӣ дорам, қин баромадани анализи надуруст баромадани ҳамин анализи ма камтарак вероятностиш камайда. Барои ҳамин ма штат мекунам. Чӣ хеле ки шуморо ваъда кардам, ҳам хел штатш мекунем. Ваъдани время мебинем мо чанд сум? $268 и пули нормальние плюс даем. Ай чанд сделка кардагимон. Якамон нагзашт, дтайга кардем гузашт ва ина сделкамонам нагзашт. Ва штат мекунем. Apple Test и аксия буд.
ва барои одамое ки шуморо ҳам дуруғу рост мегӯянд ки дар трейдинг пули осонай ихел ухел стратегия дорам, уровени сделкома гузаштанаша бисёр мекунам. Мақсади гапи одамо ҳама шайтони мошенника ва бовар накунед. Да иҷа яъне бинария напсонда фундаментальный анализ кор намекунад. Да иҷа толка технический базовый анализ кор мекунад ва направление рынка худ боковой тренд, худ восходящий, худ нисходящий, дар кадом ҳолат яъне вероятности сделкаи шумо гузаштан бисёрае, дар ҳамон ҳолат торговаться кунед. Дудила седила нашен. Риск гуфта чира мегӯянд? Яъне вақте ки ҳар як инсон риск менеҷменти хича мемонад ва риоя мекунад, азарда намерава ва ман боварӣ дорам ки дар ҷа шумо соҳиби пул мешен, бародарои ман. Ва одамое ки мегӯянд ки дар бинарния опсион сум кор карда намешаванд, мақсад вай одамо мефоранд шумо ки ягон чизи худшона дар шумо талқат кунанд. Фаҳмо? Барои ҳамин бинарния опсион 90% инсон айрӯи азарт шуда пул бой метаванд. Ман чӣ хеле ҳастаям хеле гап мезанам, ягон трейдер шуморо нашуд ин намега багантонам ки телеграм-канали мара нигоҳ мекунам, видеои мара нигоҳ мекунам, ба гапора медизанд, ҳар ҷода ҳар хел мефаҳмонад. Барои ҳамин ин хел пахшагови информация шумо да ягон кас намега. Чӣ хеле мебинем ин сделкаи моро ба плюс ба анҷом расид ва цели мондагӣ ман дар ҳамин рӯз кор кардам ва имрӯз бо ман эфир дорам соати 11 ба вақти Тоҷикистон дар телеграм-канал ва ҳозир результати видеора дар телеграм-канал мепартам ва бачаҳо хушон бинанд. Ҳама каса обод бошен, жалка надонен, як лайк, комментария бимонен, мада приятно мешава ва пастаратса мекунем ки бо дар боковой объем бо сделка кардана шумо да нишон бутам ва шумо метавонед дар ҳамин направление пули худтона кор кунед. Дар паноҳи Аллоҳ бошед.